салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шермардон. Ба ҳамаи шумо маслиҳат медиҳем ки дар канали мо обуна шавед, зеро мо кӯшиш мекунем беҳтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА пешкашатон кунем. Аллакай худи имрӯз варзишгари маъруфи тоҷик Нурло Алиев рекордаш 5-0 бо варзишгари рус Кирилл Крюков рекордаш 8-2-1 дар созмони AMC Fight Night муҳориба хоҳанд кард. ин мусобиқа соати 16:00 ба вақти Москва оғоз хоҳад шуд ва ҷои баргузории мусобиқаи AMC Fight Night 100 шаҳри Москва VTB Arena мебошад. ин муҳорибаро метавонед дар канали Match TV тамошо кунед ва мабошад ссилкаи прямои эфири ин муҳорибаро дар Telegram каналмон мегузорам. видеора стоп дамонен. дар комментария ссилкаи Telegram канали мо ҳаст. дроен подписатсия кунен то ин муҳорибара пропустед накунед ва ман ссилкаи прямои эфири ҳамаи муҳорибара ҳатман дар Telegram каналмон ҷой метиҳам. мо бошад ба Нурло Алиев танҳо муваффақиятро таманно мекунем ва умедворем ки даст боло мешавад ва барои дастгирии ин варзишгар ҳама якҷоя дар комментария Нурло ба пеш менависем. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. хайр.